ҳамдиёрон азиз, салом алейкум. 20 август соли 2025 қарор дорем дар боғи ман ноҳияи Варзоб дар назди ниҳоли кишмиши арра 15 арарат ҳам мегӯянд. ин бедона, ино бинед, ин чил ангур, ина калонияшро бинед. оз ман як дутаашро гирифта ба шумо нишон диҳам. ина бинед, ин акун чилика бинед, нохуна бинеду, ина бинед, калонияшро бинед. ин умуман дона надорад ва ширини қарс мекунад. ина бинед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ниҳоят ширин қарсши дидед. каме гузарад боз дар болош мавиз мешавад. манам мавиз шудааст камтарак. ҳамин мавизшам қарс мекунад. ин ниҳолро 250 сум бародар харид. тағойбек мана нависонда мондем. тағойбек аллака ин ниҳоли калонро харида гирифт. албатта мо қаламчоашро мегирему, як ваҷаб карда метем, барои ки баъд бисёр монем намегирад. тағойбек хонада хато мекунад. мо ки ҳамин камтар мемонемша, якум сол барг мекунад, дуюм сол аллака болои чӯло мебурад. ин бо як хисияте дорад ки бисёр мебандад. ина бинед, бисёрам баста бошад, мо кам накардем. ина бинед, кам кардем бо ин калония бинед, ин ангура бинед. ина бинед, ина бинед, ин зебогира бинед. ина бинед, ина бинед. ана тағойбек ҷон, анами худо хоҳад ангури ту мешавад. моҳи декабр гирифта равон мекунем та мана инош мавиз шудааст. аллака дидед, аз шириниям мавиз мешавад. кишмиши сорти амрикоӣ. ана бинед, ду тақсим кунам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. газида нишон диҳам. ягон дона надорад. дидед, хулоси гап 10 плюс дараҷаи оли ангур. ара 15 ё ки арарати украино мегӯянд ку ҳамон. дар паноҳи худо бошед. мо аз ин қаламча мекунем, ниҳолашро имсол зиёд мекунем.